Сейчас мы приглашаем на сцену коммерческого директора компании «Молочная радость» Рахмонова Акмала. Пешоз мегирем. Ваши аплодисменты! Салом алейкум, мehmoнони азиз. Инчунин старои эстради ватани азизамон, ҳамаи шумоёнро хуш омадедтон мегӯям ба ин базми пурфутӯ. Камтар бошад ҳам вақти шуморо мегирам. Суханҳо бисёр шуд, ҳама албатта мехоҳад суруд гӯш кунад. Азбасе ки имрӯз ман супоридани ҷоизаҳо бисёр буданд, як чизро гуфтани ҳастам ки имрӯз низ кушодашавии телевизиони Салом низ қайд карда истодем ва ба тамоми коллективи телевизиони Салом ва радиои Салом мехостем бурдбориҳо орзу кунем, ба хулоҳи баранди соҳаи худашон расанд. Ва аз фурсат истифода бурда мехостам якчанд сипосномаҳое ки аз тарафи ширкати «Молочная радость» тайёр карда шудааст ба соҳибошон супорам. Аввал мехостам якум сипосномаро ба коллективи радиои Салом ва сарвари он Умед Абдуллоев сипосномаро супорам. Спасибо, неожиданно. Раҳмати калон барои ҳамкориҳо. дуюм сипосномаро мехостам супорам ба тамоми коллективи телевизиони Салом бо сардори Фаррух Ёрматов. Барои Фаррух Ёрматов барои мо хеле хизматҳои калон карданд. Ин шахс акои худомо, Фаррух ако, миннатдор ҳастем. Аплодисменты, друзья! Гуфтани ҳастам ки Фаррух ако дар ҳақиқат масалан дар соҳаи санъат чӣ қадар мина Тобистон сторои мо пешрафта бошанд, дар соҳаи реклама Фаррух ако сатҳи болоро гузоштанд ки ҳоло дигаро расида нарафтаанд. Раҳмати калон барои шумо. Фаррух ако, табрик шумоe. Раҳматои калон. Миннатдор ҳастем. Сеюмин кас сипосномаро мехостем супорем аз номи ширкати «Молочная радость». Ин кас яке аз шитораҳои беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон, яке аз зеботарин, яке аз овозҳои зебо доранд. Симои ширкати «Молочная радость» ҳастанд. Тахмина Ниязова шуморо даъват мекунем. Миннатдор ҳастем. Месам шумо бен. Хеле миннатдор ҳастем. Раҳмати калон. Як қарсак. Раҳмат. Ва охирин ҷоизае ки мо дар даст дорем, ин ҷоиза супорида мешавад ба ин сипоснома супорида мешавад ба яке аз дӯстрояке ки барои пешравии корхонаи «Молочная радость» дар соҳаи реклама саҳми худро гузошта истодааст ва дар оянда мо мехоҳем низ бо мо ҳамкорӣ кунад. Ин дӯстояк писари Фаррух ако, Салоҳиддиншоҳ, кани. Аплодисменты, друзья! Самый юный! Раҳматои калон, миннатдор ҳастем. «Молочная радость» беҳтарин аст. Вот так! Раҳматои калон, миннатдор ҳастем. Саломат бошед.